дар идомаи силсилачорбиниҳо оид ба ошкор ва пешгирии далелҳои истифодаи ғайриқонунӣ ва худсарона ғасб намудани қитъаҳои замини муассисаҳои соҳаи маориф аз ҷониби гурӯҳи корӣ дар шаҳри Конибодоми вилояти Суғд ва ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон ду ҳолати қонунвайронкунӣ дар ин самт ошкор карда шуд. Дар натиҷаи санҷиши гурӯҳи корӣ қитъаҳои замини ғасб гардида ба таври қонунӣ ба ҳолати аввала баргардонида ва ба мувозинати муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ гузаронида шуданд. Чунончи дар натиҷаи гузаронидани санҷиши прокурорӣ муайян карда шуд, ки гурӯҳи сокинони ҷамоати деҳоти Раҷаб Ҳамроҳбоеви шаҳри Конибодом аз ҷумла Отабеков Ҳамдам ва дигарон ҷамъ 5 нафар масоҳати 0,16 гектар қитъаи замини ҳудуди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 шаҳри Конибодомро худсарона ғасб намуда, дар он иншоотҳои ёрирасони хусусӣ бунёд намуда мавриди истифода қарор дода буданд. Ман 2000 сол 4 сотиқ замини мактаб ва мағоза сохта будам. То ҳамин сола истифода бурдам. Ҳамчун магазин, замини мактаб буданд. Заминҳои мактаба бо аз дигар гардонда додем. тавре ки гурӯҳи корӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 муайян намуд, аз миқдори умумии заминҳои ин муассиса 16 сотиқ аз тарафи шаҳрвандони алоҳидаи истиқоматкунандаи ҳамин деҳа ғасб карда шуда, ҳамчун заминҳои ёрирасон истифода карда шуда буданд. Дар натиҷаи корбарии гурӯҳи корӣ ҳамин заминҳо ба тавозуни муассиса баргардонда шуданд. Дар асоси эътирози прокуратураи шаҳри Конибодом қарор ва дигар ҳуҷҷатҳои вобаста ба хариду фурӯши ғайриқонунии замин ва иншооти соҳаи маориф бекор карда шуда. Масоҳати 0,16 гектар қитъаи замине ки аз тарафи сокинони ҷамоати деҳоти Раҷаб Ҳамроҳбоеви шаҳри Конибодом худсарона ғасб гардида буд, ба мувозинати муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 баргардонида шуд. тои замини марказҳои хизматрасонӣ бинобар ғайриқонунӣ буданаш дар асоси эътирозҳои прокурори шаҳри Конибодом қарорҳош бекор карда шуда, заминҳо ба ҳолати аввала ба тавозуни мактаб баргардонида шуда. санҷиш муайян намуд, ки дар муассисаи таҳсилотии рақами 11 ҷамоати деҳоти Ҳамроҳбоев зиёда аз 0,16 га қитъаи замини муассиса ба шаҳрвандон дар асоси қарорҳои қаблии раисони шаҳр ҷудо гардида, дар онҳо хонаҳои истиқоматӣ ва мағозаҳо сохтмон карда шуданд. аз ҷониби прокуратураи шаҳри Конибодом эътироз оварда шуда, қитъаи замин пурра ба ҳолати аввала ва ба мувозинаи муассисаи таҳсилотии рақами 11 баргардонида шуд. ҳамзамон далели дигари худсарона ғасб намудани қитъаи замини ҳудуди муассисаи соҳаи маориф дар ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон аз тарафи гурӯҳи корӣ ошкор карда шуд. Чунончи сокини ҷамоати деҳоти Гарди Гулмуродови ноҳияи Дӯстӣ Насриддинов Шаҳриддин аз соли 2015 инҷониб қитъаи замини ҳудуди муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 13 ноҳияро дар масоҳати 0,3 гектар ғайриқонунӣ ба соҳибияти худ дароварда, дар он иншооти ёрирасон аз ҷумла мағозаи хӯрокворӣ бунёд намуда мавриди истифода қарор дода буд. дар ҳудуди муассиса соли 2008 аз тарафи шаҳрванди деҳаи Тӯсинода Насриддинов Шаҳриддин мағозаи тиҷоратӣ сохта ва амал мекард. мағоза ғайриқонунӣ сохта шуда. бинобар ин бо фармони раиси ноҳия ҳудуди мағоза ба ҳолати аввала баргардонда шуд. аз ҷониби прокуратураи ноҳияи Дӯстӣ дар самти истифодаи ғайриқонунии қитъаҳои замини назди муассисаҳои соҳаи маориф амру эътироз бароварда шуда, ба унвони роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Дӯстӣ ирсол карда шудааст. дар натиҷа бо қарорҳои раиси ноҳияи Дӯстӣ қитъаҳои замини худсарона ва ғайриқонунӣ ғасб гардида ба ҳолати аввала баргардонида шуда, ба мувозинати муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия гузаронида шуд. бо натиҷаи санҷишҳои прокурорӣ 5 ҳолати қонунвайронкуниҳо дар ин самт ошкор карда шуданд ва нисбати қарорҳои собиқ раисони ноҳия ки онҳо бархилофи қонун буданд, 3 эътирози прокурорӣ оварда шуд ва қарорҳо бекор карда шуданд. инчунин 0,30 га қитъаҳои замини муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии соҳаи маорифи ноҳияи Дӯстӣ ба ҳолати аввала баргардонда шуданд. тадбирҳои самараноки ахири мақомоти давлатӣ вобаста ба риояи қатъии қонунгузорӣ дар самти истифодаи муассири қитъаи заминҳои мактабӣ дар қаламрави ҷумҳурӣ вокунишҳои мусбиро дар байни аҳолӣ ба бор овард. дар идомаи силсила чорабиниҳо оид ба ошкор кардани далелҳои истифодаи ғайриқонунӣ ва худсарона ғасб намудани қитъаҳои замини ҳудуди муассисаҳои таълимӣ аз тарафи гурӯҳи кории ниҳодҳои ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои салоҳиятдори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар ноҳияи Спитамени вилояти Суғд як ҳолати ғайриқонунӣ истифода намудани қитъаи замин ошкор карда шуд. Чунончи сокини деҳаи Сомғори ҷамоати деҳоти Турсун Улҷабоеви ноҳияи Спитамен Муродов Дилмурод Юсупович ба масоҳати 0,29 гектар қитъаи замини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24ро ки дар он бинои кӯҳнаи муассиса ҷойгир аст, худсарона ғасб намуда мавриди истифодаи шахсӣ қарор додааст. моҳи апрели соли 2023
گروه کاری از جانب مقامات حفظ حقوق تشکیل شد و طابق بینای مؤسسه را بازدید نمودند و 29 سوتق زمین که از جانب شهروندان علاهیده هم غیر قانونی خصوصی گردانده شده بود پورا برطرف کرده شده. زمین مذکور همچون خواجگی یاری رسان به بالانس مؤسسه تسهیلاتی میانی عمومی رقم 24 برگردانیده شد. зимни санҷиш муайян гардид ки қитъаи замини мазкурро муродов дилмурод соли 2008 ба тариқи музояда дар асоси ҳуҷҷатҳои қалбакӣ ба даст овардааст. қисми заминҳои муассисаи рақами 24 ба майдони 29 сотиқ муайян шуд ки бо аз ҷониби шаҳрвандон харидорӣ карда шуда. қарори раиси ноҳияи испитамин ки соли 2014 ба тасвиб расида буд бо ҳалномаи суди ноҳияи испитамин бекор карда шудааст. дар асоси эътирози прокуратураи ноҳияи спитамин қарор ва дигар ҳуҷҷатҳои вобаста ба хариду фурӯши ғайриқонунии замин ва иншооти соҳаи маориф бекор карда шуданд ва тибқи қарори раиси ноҳияи спитамин қитъаи замини мазкур ба ҳолати аввала баргардонида шуда ба мувозинати муассисаи таълимӣ гузаронида шуд. дар рафти санҷиш аз ҷониби гурӯҳи корӣ муайян карда шуд ки шаҳрванд муродов ба масоҳати 029 газ замини муассисаи таҳсилоти умумии рақами 24 ноҳияи спитаминро худсарона ишғол намуда онро аз соли 2011 то инҷониб ҳамчун боғ истифода мебарад. аз шаҳрвандоне ки то ҳанӯз қитъаи замини назди муассисаҳои таълимиро ғайриқонунӣ истифода мебаранд даъват карда мешавад ки ихтиёран онро ба ҳолати аввала баргардонанд. дар акси ҳол ин ҳолатҳо ошкор ва нисбат ба чунин ашхос қарори қонунӣ қабул карда мешавад.